фаррух алиев соли гузашта лотареяи грин-карди амрикоиро бурд ва имкони муҳоҷират ба амрикоро пайдо кард. ин донишҷӯи донишгоҳи омӯзгории душанбе ҳоло интизори даъват барои суҳбат дар сафорати амрико дар қазоқистон аст. ҳадафи дигар таҳсил кардан, масалан мо метавонем дар он ҷо зиндагӣ кунем, таҳсил кунем, кору фаъолият кунем дар хориҷа. бисёр ҳастанд нафарое ки рафтаган, ҳоло бо ҳамин барнома рафтаган, дар он ҷо кор мекунанд, мехонанд. дар мавсими якмоҳаи озмуни дарёфти ҳаққи муҳоҷират ба амрико ки бо номи озмуни лотареяи грин кард маъруф аст, садҳо нафар мисли фаррух талоши ширкат дар ин озмунро доранд. ҳаваси бештар барои муҳоҷират ба амрико марказҳои пур кардани санадҳо барои ширкат дар ин озмунро дар душанбе зиёд ва фаъол кардааст. дар кӯчаву хиёбон ва интернет лавҳҳои таблиғотии марказҳо зиёд шудааст. қимати пур кардани санадҳо ва гирифтани акс барои як нафар аз 25 то 30 сомонӣ ва барои хонаводагӣ 50 сомонӣ арзиш дорад. мерем кор мекунем, мебиёем, бо мебинем, ҷаҳондида мешем. танҳо ба як маркази кӯмак барои ширкат дар лотареяи грин кард дар як рӯз наздики 100 нафар муроҷиат мекунанд. сину соли довталабони муҳоҷират ба амрико мухталиф аст. имсол бештар хонаводаҳо майли рафтан аз тоҷикистонро доштаанд. умед ба зиндагии беҳтар ва сахт шудани зиндагӣ дар кишвар теъдоди довталабони муҳоҷират ба амрикоро зиёд кардааст. сини сол хеле вай калонсолаам ҳастанд, бисёртар студентҳо муроҷиат мекунанд. Баъд одамо фаҳмидаистанд то што чи ягон маҳалла да ягон кас мегузарад, яъне ки хеш таборош мебиён, ҳамсоёш мебиён. ҳар сол аз тоҷикистон ҳудуди 700 нафар лотареяи муроҷиат ва иқомат дар амрикоро ба даст меоранд, аммо на ҳама ба орзуҳояшон мерасиданд. ё пули кофӣ барои муҳоҷират намеёфтанд, ё дархосташон рад мешудааст. барод юсуфӣ, озодӣ, душанбе.